дар имрӯза видео 10 та хонаҳои тайёр, хонаҳое ки мисол ремонт кардагиан аз 45 квадрат то 70 квадрат бача азиз. Ҳами хеле квадратҳо фақат хонаҳо тайёр дӯстона мехарен, дар зиндагӣ мекунен. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардам тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 15 августи 2026 сол, ман Саудо ТВ дар хизмати шумо. 10 хонаи фурӯшӣ аз Душанбе, ҳамаш ремонт доранд дӯстони азиз. Баъдан дар масъалаи курс валюта аз бонки Эсхата долларам аст, рублам аст, евроам аст. Дар рои экрани шумо муқоиса кунед, лозим боша пулотонро роӣ кунед дӯстон. Ана кадомитонда рекламаи серьёзни дар корай, рекламае ки эффективни боша, мақсадам меомай пеш хонатона бо сифати дараҷаи олӣ навориш мекунам. Дар ди YouTube канал, ди Instagram, Facebook, TikTok, Telegram рекламаш мекунам. Дар WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳами системаи грузовойда кор мекунанд. Ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон миянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. Дӯстон ба куҷо меравад? Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. Дӯстон 4 та WhatsApp шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бача азиз, ба дили пир аз думи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бача азиз, ва нафарое ки ҳами YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонен, ҳами Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳами Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамадина адделни мегзорем. гизарен силкаи ҳами Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай, бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшии Душанбе. 10 то квартира, фақат квартира бачаҳо. нигоҳ кунед ака. ман дар бораи ҳами хонаҳо маълумоти пурра мегӯм. фақат рақамҳои соҳибхонаҳо рӯи экран гузошта мешавад. боқӣ монда маълумотҳоро дӯстон хушро гӯш кунед. оиди ҳами квартира гӯш кунед чӣ мегӯм. духонага квартира дар ошёнаи 15-ум, масоҳати 46 метри квадратӣ қарор дорад дар Душанбе, дар 46 микрорайон, тарафҳои 46 дай бачаҳо. ана ҳамиҷа ин ҳами хонаи мо қарор дорад. ремонт карги тайёр хушроак замонавиай ду дар хонаай 46 квадратай навастройка ремонти хуб қатӣ фурӯшӣ як ҳуҷрага ба ду ҳуҷрага табдил дода шудааст. мега масоҳат 46, этажи 15, бинои нави 16 ошёна, маҳаллаи 46-ум нархш боша бача азиз 690 000 сомонай. дуюмин квартира бародор азиз. яъне ки дӯстон боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ 58 метри квадратӣ дар умум масоҳат 58 квадрат метр дар ошёнаи 6-ум дӯстон қарор дорад. яъне ки дар назди Султони Кабир, лаби роҳи Битонка, дом тайёр бо ремонти нав, этажи 6, 58 квадрат, як хона, фурӯшӣ срочна 678 000 сомонӣ, ремонти бениҳоят хуб қатъияй. марамад занг бизанед. рақамош рӯи экрани шумо. боқимонда маълумотҳоро бигиред дӯстони азиз. 58 квадрат. ҳами ирӯза навор дӯстон фикр мекунем ки навори зур шида. хушо ба ҳоли касе ки сум дора ҳами видеоҳоро тамошо мекуна, хонае ки мисол ба таби дилтонай бигирен. ин ҳами дом да дӯстон хона қарор дорад. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
Дукомната квартира дар ошёнаи нуҳум, масоҳати 70 метри квадратӣ дар Зарнисор, 550,000 сомонӣ. Дар Зарнисор дӯстон, духонага квартира дар ошёнаи нуҳум, масоҳати 70 квадрат, таъмири замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайёшудагӣ. Доми мастерок, лифт кор мекунад. Лифт дора, кор мекунад. Духонага этажи нуҳум, 70 квадрат, назди поликлиникаи 14 территорияш бача азиз, инфексиони больница ҳамин тарафо хулоса дӯстон. Доми мастерока медонем ки дар лаби роҳи калон қарор дорад дӯстон. Пасоси Узбекистон, Амрико ҳамин тарафда хулоса ҳаст дӯстон. Ин домда мақсад мо дӯстон як ду бор рафтагем, лозим боша занг зада пурсон шем. Мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки навбатӣ духонага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 54 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмасур, кӯчаи Айнӣ 122, 590,000 сомонӣ арзиш бо муомила дорад дӯстони азиз. Хона ба истгоҳ наздик, истгоҳи автодром, ҳама намуди маршруту автобус ба назди хона мегузарад. Хона иборат аз 54 квадрат, духонага дар доми 4 этажа. Хонаи мо дар этажи сеюм қарор дорад. Назди хона мактабу, садику, мағозаву, раҳи калону масҷид ҳаст дӯстон. Ина лозим боша рақамҳои ахираш 6363 аз номи канали мо муроҷиат карда метавонед дӯстон азиз. Мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, навора сабр карда то охир тамошо кунед. Дукомната квартира дар ошёнаи дуюм, масоҳати 52 квадратни метр дар ноҳияи Сино, дар шаҳри Душанбе, дар Мардон қарор дорад дӯстон. ҳамин территорияи Мардона ҳамаи мо шумо дар шоҳидаe ки мақсад ҳамин тарафо гарини қимата дӯстон, чунки хай сентрални точка медонен. Сентрални точка райони Сино, пеши институти искусств мега ана ҳамиҷа қарор дорад дӯстон. 700,000 сомон арзиш бо худохоҳад савдо мешавад. ҳамин видеора стоп кунед дӯстон, комментария кунед, ай ки ҷо хона дар корай, ай кадом тарафи шаҳр хона дар корай, комментария кунед. иншоалло ки ҳаракат кан навортон мекунем. баъд хонаҳотона роӣ кунед, каси дора ёки омада ай пеш навор мекунем. иншоалло ки ба зудӣ савдо мекунем. талаботи хонаҳои Душанбе бениҳоят бисёр. Мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин квартира дӯстон 355,000 сомон ай. ма дар бораш гап мезанам, гӯшкай нако. Дуҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 54 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, маҳаллаи Чимтепа дӯстони азиз. ина марамад бениҳоят варианти соз. Духонагаи фурӯшӣ квадрат 54 квадрат, сеюм этаж, балкон дора. хона падабой, дастурат маълум ай. хуб, евроремонт кардагӣ дӯстони азиз, бахшиш евромонтаж дӯстон кардагӣ. хуб, арзиш 355,000 бо муомила дорам. хонаҳо чӣ хеле дӯстон арзонай, қиматай, навор чӣ хеле, лайкоту намонден. мо да дӯстон ами фақат лайк дар корай, тамом лайк савдо. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. яъне ки боз квартираи фурӯшии навбатӣ дар 33 ҳай. территорияи гаи ай ку Маяковский меша, баъд болотарак 33 дӯстони азиз нигоҳ кунед. Дукомната квартира дар ошёнаи дуюм, масоҳати 60 квадратни метр, арзиши хона 700,000 сомон бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ. Духонага этажи 2, 33 микрорайон, назди пешиходи фаровон, ремонти замонавӣ нав кардагӣ, открытие лестница.
خریداری انیق باشه ای پیش با معامله میشوه. خیل رقمای 0704 باقی مونده معلومات را میگیرین. ارزشی کوارتیر دوستان همین 60 کوادراتای 700,000 سومانش میگه. با خداخواد معامله میشوه. لازم باشه زنگ بزنید دوستان عزیز. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی دوستان عزیز. باز هستای کوارتیرای فروشی 55 کوادرات متر در 63 میکرورایون دوستان. 63 میکرورایون 660,000 سومان کوارتیرای فروشی دو خانگاه کوارتیره در اتاج 13 مساحت 55 کوادرات 63 میکرورایون دوستان عزیز. خب ремонт کردگی نو ремонт کردگی دوستان срочно сум дар кор савдо да гузоштем. нашоти нархш 6600 бо савдо мешава. рақамҳои соимуд ахирш 6712 боқӣ монда маълумотро аз номи канали Саудо ТВ занг зара дӯстон метавонед бигирен. масъалаи лайкота бием. лайкотон камай. я нигоҳ кунед тарафи даст чапа ҳамиҷа знаки лайк мондагӣ 70% мо намемонем дӯстон. лайкоро монем дал тамошо кардан гирем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. боз ҳастае ки квартираи фурӯшӣ дӯстон азизо духонагаҳ квартира дар этажи 10 масоҳати 54 метри квадратӣ дар душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ 54 квадрата этажи 10 хона дар 65 микрорайон мега бардор азизо. доми 13 ошёна хонаи дар ошёнаи 10 духонагаи 54 квадрат 650,000 сомонӣ лозим бошад занг занед дӯстон азиз. мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. ҳастаи квартираи фурӯшии навбатӣ дар испечак. испечак ҳамҷе бачо ку як дастура бардорен. дукомната квартира дар ошёнаи 15 масоҳати 59 квадрат дар Зарафшон Зарнисор ноҳияи Сино испечак. хоб испечак дар хоридор бачо азиз 59 квадрат 605,000 сомонӣ. духонага бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. кадоме ки мисол мегира омада зиндагиро сар мекунад дӯстон. рақами ахираш 56 та 2 ҳаёқӣ. хулоса ки пурсонши бача азиз бардоро навори мо тамом шид. чизе ки буд ҳамаша монтаж карда ҷобаҷо карда навортон кардем. бо далчи комментария кунен ва омада аз пеш навор кунему хонаҳоро боз зиёдтар савдо кардан гирем. ватсап мо дар рӯи экрани шумо Саудо ТВ дар хизмати шумо. зиндаву сарбалом бошед. раҳмат ки моро тамошо мекунед.